ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи рахштеҷ. дӯстони азиз, боз дар имзо навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав роӣ карданд, ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дар охали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон аппарат, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, мароман сурат маълумот шуд дар ватсап имо экранмода роӣ кунем. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имзо навраси хонаи фурӯшӣ аз ноҳияи Данғара, аз ноҳияи Восеъ, аз территорияи шаҳри Бохтар, ноҳияи Вахш, территорияи Файзобод, территорияи Ҳисор, Рудакӣ, Ваҳдат, Ҳисор, Кӯлоб ва Душанбе. дӯстон азиз, ҳам квартира ҳастай, ҳам хона ҳастай, ҳам замин ва ҳам квартира аз Душанбе, шаҳри Бохтар ва территорияи Ҳисор, Ваҳдат ҳам ҳастай. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунед ва видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментария назди ки аз куҷо ба шумо хона лозим аст, мо дар видеои оянда пешкаш мекунем ва курси имрӯза 112 сомони аст. навор асамаи маромат рафтем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба сарҳади Қазоқистон гузашта рафта биям ва намедонам ба ки муроҷиат кунам, мо ба шумо тавсия метиҳем компания Ака Бекзодро. ин Ака зиёда 10 солаи таҷрибаи корӣ доранд, ки шуморо аз территорияи Москва, Московская област, территорияи метро, дачаҳо ва аз территорияи Московский аялпурт омада мегиранд ва ба самти Қазоқистон бурда меоранд. таҷрибаи 10 сола зиёдаи корӣ доранд гарантикатӣ. хоб мошинашон мошинаи комфортни, чанд навъ мошинаи люкс доранд, ки худтон вибрат мекунен. ҳар рӯз ресторан бардор, именно ҳар рӯз ресторан ва 10 сола таҷрибаи корӣ доранд. агар ки одамои боварӣ намештанд, мо ба шумо тавсия намедодем. компания Ака Бекзод беҳтарин шахс ва шуморо соқу саломат бурда меоранд ва инчунин агар дар ҳуҷҷатҳои шумо ягон мушкилӣ боша, худашон ҳал мекунанд ва ҳуҷҷатҳои шуморо ҳамаашон ба калам мегиранд, худашон мекунанд ва соқу саломат бурда меоранд. дута рақам аст ки ҳар рақамошон 24 соат кор мекунанд ва ҳар дазда ҳам имо, ҳам ватсап дорад. компания Ака Бекзод маромат шахсоне ки дар Дако бошад, пересечения граница, ина ба шумо тавсия медиҳем, маромат занг занед. мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ ва заминҳои фурӯшӣ. якам замини фурӯшӣ назди ҳавлигии имрӯза аст. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Файзобод, ҷамоати Мискинобод, деҳаи Мискинобода, яъне ки пеши балниса, мактаб, масҷид, дар пешаш ҷои беҳтарин. 5 сотиқ замин масоҳат дорад, ки 14 хона фундаментош рехтагӣ ҳастад, ки кухни баня дурушта. гирди хона ду тарафаш маҳкам, пеши хона мактаб, масҷид, балниса ва дигар чизҳои пинолозимӣ дар пешаш, лаби роҳ дар об ҳастай. свечам аст, фақат метавонед гузаронишам. дастгирош мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 120 000 сомонӣ ҳастай, ки боз муомилаи хуб дорад ва дӯстони азиз, ҳуҷҷатшам 100%. 4 дар хона фундамент рехтагӣ аст, подвал ва 5 сотиқ дигар замини ҳамвор. хоб ин ҳамин рақамҳои мегафони ҳисобӣ шуданд, ки 24 соат кор мекунанд ва дар рақамҳошон ватсапам доранд. ҳуҷҷатҳои замин ҳамаш 100%. боз камтар хеле сангпанг ҳам хеле чиzo барои сохтмонишам оварда мондагиай. ноҳияи Файзобод, ҷамоати Мискинобод, деҳаи Мискинобод, дар пеши бозор ва балниса. ҳамин бозор дар пешаш балниса, мактаб, масҷид ва мағозаҳо дар пешаш ҷои бениҳоят мега хубай. маънашот сумуш бо арзон мешавад, маромат занг занед. мегзарем ба дим хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бохтар, ноҳияи Вахш, ҷамоати Ваҳдат, деҳаи Муминобод. дӯстони азиз, шаҳри Бохтар дохил мешавад, ноҳияи Вахш, ҷамоати Ваҳдат, деҳаи Муминобод. ҷои хуба мегӯяд, об, свет ҳастай, дайёрӣ канал дар пешаш. 10 сотиқ замин масоҳат дорад, ки дудар хона кардагӣ тайёр аст, ки дар тезаҳои нав, шукатор монтаж, ремонтамаш беҳтарин. хоб якта калидор, якта анҷомхона, якта тандурхона, баня, подвал дурушта. об, свет аст, оби ариқи мехӯрданӣ ба пеши хона мегзарад. инчунин ҳуҷҷатош техпаспорт дорад. хона мегӯяд дастирош мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 160 000 сомонӣ аст, бо савдо ва муомилааш дар назди хона. якумаш рақамҳои Тисел дасти 05 Тоҷикистон Тисел, дуюмаш рақамҳои Россия промой кор мекунанд ва дар рақамҳошон ватсапам доранд. ҷош мегӯяд ҷои хуб мегӯяд, об ва свет мегӯяд, мушкилӣ надорад. обшин ҳамаи шароитҳои зиндагӣ барои хонаи заминӣ тайёр астай. хоб 160 бо савдои хубам медошта. дӯстони азиз, маромат бо занг занед, бештар маълумоти пурраша аз худашон гирен. ва агар шумо дар охали хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон аппарат, ягон гомол, ягон техника, чизе ки барои реклама кардан боша, маромат сурат маълумотшо мо реклама мекунем. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, срочная қарор дорад дар ноҳияи Данғара, деҳаи 402. ноҳияи Данғара, деҳаи 402.
дигар маълумотои бештар ва аниқша бо аз рақамошон мегирем. 9 сотиқ замин аст дӯстон азиз ки яъне аз 9 зиёдтарак астай. 5 дар хона дорад ки обсведа астай. хона поли худ проектои нав ва бо гӯшти пухта кати. участкаи хубай ҷои беҳтарина пеши хона латоки об аз ду тараф об пеши хона аз поин ва аз боло оби латок мегзарад. хоб мактаби сеошон дар наздикишай. хоб хонаҳо якта меҳмонхона отделни, якта кухни, якта ҳамон, якта ҷои хоби духтарона, якта ҷои хоби бачагона ва яктага ҷои хоби волидайн, яъне ки барои падару модар ва яктага калидори 10 ба 2 мехали астатон азиз. обшин проектои хона беҳтарини баъд хона полни худ проектои замонавӣ ва кушод астае. бо ғишти пухтамаш қоидаи пешхона об, свет, лаби роҳ, ҳама чиз дар наздикиш. хоб хона мегӯяд дастрошта мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 200 000 сомонӣ ки бо савдои хуби хуб дорад. яъне ки нархи хона 200 000 сомонӣ бо савдо дорад. хоб ин ҳамин рақамҳои мегафони соҳибшона ки дар рақамҳошон ватсап ҳам доранд ва рақамҳошон прамои ҳам кор мекунанд. рақамҳои мегафон хона ҷои хуб асвад латоки об аз ду тараф аст дӯстон азиз. хоб турбаҳошам мондагӣ аст. ҳама чӣ мактаб ва хонаҳомаш қоидавӣ. ҳаям катарак сохтмонш мондагӣ метавонед хитон кунед. барои дигар маълумотша гирем ва арзон меша метавонед ҳозир занг занед. бигзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон. срочно аст ки қарор дорад дар ноҳияи восеи деҳаи гулшанобод таги теппаи кирувда. ҷои беҳтарин хонаи навсохтамаш қариб ки тайёр, яъне ки хонаи тайёр бастаи баъзе хонаш беремонтае. хонаҳош не ки уже тайёрае. ноҳияи восе деҳаи гулшанобод таги теппаи кирув. 6 сотиқ замин масоҳат дорад ки 14 хона кардагӣ астае ки об ва свет астае. дута калидор, подвал, ремонтои хона ҳаст. ҳоҷатхона, баня, аловхона, гирди хона полни худ маҳкам ва дастрошта мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 165 000 сомонӣ. нархи бениҳоят арзон. боз мегӯем ноҳияи восе деҳаи гулшанобод таги теппаи кирувда. ҷои хубе мегӯяд омада бинен ва хотон шид ягон су бо арзон мекунад, яъне ки срочное. якумашон рақамҳои вавилон дастӣ 918 кор мекунад ва дуюмаш рақамҳои Россия ахираш 05 ватсап доранд. ягон саволтон бошад, ягон маълумоти иловагӣ агар хоҳед фаҳмида, шумо дар ҳамин рақамҳо занг занед, ба шумо ҳамаашон фаҳмода метиҳанд. срочное ҳамаи шароитҳои зиндагӣ тайёр аст, медонед фақат зиндагӣ мекунед. метавонед занг занед, бештар маълумотша гиред. барои азиз дават кардан котелники бели дача мегӯянд иҷора котелники ина кора бинед. ها اتحاد اینا کار بینه برادر اینا همه بار جمع میکنن هم برادر و همه ایکافای کار مون اینا با گراج تاجیک داشتن نیستن. سلام علیکم ساده بچه‌ها. تاجیکستان آباد میکنیم، تاجیکستان ما رو میسازیم. ما در کجای باشیم فقط به یاد زن و فرزندمون میشیم، به یاد وطنمون میشیم. سربلند باشه، خانواده باشه، اینا بارو رو بینه برادر. این یگام جای بهش نیست. اینا تازه ایدرون کار ما با شما برنامه گرفتیم برادر را کار کردن. سربلند باشه لبای بچه‌ها لبای. اینا سلام علیکم اینا برادرای تاجیکی من. السلام علیکم. باشید. زنده کار خوب. زندگی خوب براتون زنده باشه. سربلند باشه. ما با شما میفخریم جوانمردای تاجیکی میان مستحکم بسته برای وطن و برای زن و فرزند خود کارو میکنند. سربلند باشه. زنده باشه. یک مشیران. تمام. زنده باشه. اینا برادرای رقمشون میمونم. تنها شما زنگ زدم. سربلند خانم بود باشه. اینا برادرای عزیز. ببینید سربلند باشه. اینا کار را رفته است. شرکت بختیار در خدمت شما است. اینا تمام این چیز بور میکنم، دوری میکنم. اینا سربلند خانواده باشه. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон. қарор дорад дар шаҳри душанбе дар ноҳияи сино ҷамоати пахтакорда. 2 сотиқ замин масоҳат дорад ки ду хонаи ду ошона назди якта дар поин, якта дар боло, ду обши ду дар хона астае. гирди хона маҳкам аст, ҳоҷатхона дорад. хона хай қариб ки тайёр астае. баъзе корош мондага дар тирезаҳо часпондагӣ астае. дуруншам хеле бафкима ремонти пурра кардагӣ нестае. хона мегӯяд ҷош хубе мегӯяд, дар хона мегӯяд ҳеҷ кас зиндагӣ ҳеҷ кас надорад дӯстон азиз. хона хай нав кардагӣ астае. далши ремонт дигар чош мондагӣ. нархи хона 250 000 сомонӣ астае. бо мегӯяд муомила ва савдо мешавад. шаҳри душанбе ноҳияи сино ҷамоати пахтакор. ин рақамҳои соҳибшона. ягон саволи иловагитон агар боша, агар маъқултон боша, марҳамат занг занед, бо маълумотша гиред. ҳамин як дона сурат доштае. метавонед тамос гиред.
мегзарем ба шашум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, хоб маркази шаҳр аст, пеши рӯпарӯи отдели Калон ва пеши судда. Якхонага квартира аст ки духонага мумкин карда метавонед кушода аст, дар шашум ошона қарор дорад, доми 10 ошона аст, 40 квадрати метр. доми зебо, доми замонави аст азиз, ҷои беҳтарин, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни ва документош шартнома аст. Нархи квартира 290 000 сомонӣ аст бо савдо ва муомилааш дар назди квартира. 290 бо савдо дорад. Якхонага яъне ки проектҳои духонага дорад дӯстон азиз, яъне ки 40 квадрати метр. Рақамошон аст мегафон, кадоми шумо ки маъқул бошад маромад занг занед, бештар маълумотша гирен ва аз кадом территория ба шумо квартира, хонаи замини холӣ, мошин, чизе ки лозим бошад дар таги видео мо нависед. Мо дар видеои оянда агар ёфтем ба шумо ҷудо карда пешкаш мекунем. Фақат шумо лайка фаромӯш накунед гузоред ва навори моро то охираш тамошо кунед. Имконият бошад селикаи навора поделишаш кунед. мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Фидавсӣ, пушти бозори Корвон. Дӯстон азиз, бо маълумотои бештарша аз худашон мегирем. Духонага квартира аст ки дар сеюм ошона қарор дорад, 36 квадрати метр, бо обсвет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термис ва документош мега 100%. Обсвет мега ҳастай, доми 3 ошона мега дар сеюмаш қарор дорад. ремонтшам ремонтҳои хуба, термис ва дигар чизам дорад, бедори фақат зиндагӣ мекунем. хоб дастфирӯшам мегад фурӯхта мешавад бо нархи 260 000 сомонӣ аст бо савдо дорад дӯстон азиз ва рақамошон 915. илтимос мегад беҳуда мегад нороҳат накунед, фақат харидории аниқ бошад мегад занг занад. ина рақамошон билайн 260 квартира, 36 квадрат, барама дигар маълумотша гирем. фақат дӯстон азиз лайка фаромӯш накунед гузоред, навори моро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бохтар, хоб маҳаллаи Ғайрат. обшим хона тайёр аст, фақат замини холӣ бо кахтар сохтумон фундамент. 5 сотиқ замин аст дӯстон азиз, лаби роҳдай, хоб времинка амхел чизи дорад дӯстон азиз. хоб шаҳри Бохтар, маҳаллаи Ғайрат, деҳаи Крупский. нархаш 65 000 сомонӣ аст. хоб дигар маълумотои пурра гуфтагӣ нестанд. агар ки шумо даки маъқул ки бошад, метавонед дар ҳамин рақамҳои пурраи мегафонай занг занед, маълумотои бештара аз соҳибашон гиред. маромад тамос гиред. мегзарем ба наҳум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Шоҳмансур, тарафи 9 километр назди шифонерни завод гуфтагӣ аст соҳибаш. духонага квартира аст ки дар якум ошона қарор дорад, 49 квадрати метр, бо обсвет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термис ва документош мега нав кардагӣ. ноҳияи Шоҳмансур, тарафи 9 километр назди шифонерни завод. хоб хай домои хеле пастак аст, бо маълумотои пурраша худатон мегиред. нархи квартира 280 бо савдо дорад. обсвет мега доимӣ ҳаст. михел маълумотша соҳибаш наист. ремонтшам ремонтои хуб, яъне квартира тоза ва озода барои зиндагӣ кардан тайёр. ремонтша мегад нав кардагӣ, 49 квадрат. хоб ина рақамошон аст, рақамҳои TSL, кадоми шумо даки лозим аст, маромад занг занед, бештар маълумоти пурра ва аниқша аз худашон гирем. мегзарем ба даҳум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бухтар, шаҳри Хурхунтепа, хоб пеши магазини Ёвар, яъне ки Тетста. хоб маълумоти бештар тариқи телефон пеши Литсе ва Ёвар дигар чизо. духонага квартира аст ки дар сеюм ошона қарор дорад, 43 квадрати метр, бо обсвет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термис ва ремонтҳои беҳтарин, доми нав замонавӣ ва якта кондитсионер 12 кубаи пачкаи нав часпондагӣ. ремонтош нав ва нархи квартира 270 000 сомонӣ аст, бо муомила дорад. нархи квартира 270 000 сомон, савдои хуб дар назди квартира. хоб рақамошо рақамҳои билайни Тоҷикистон аст. маромад бо занг занед, бештар маълумотша аз худашон гирем дӯстон азиз. ва агар шумо дар махалли квартираи фурӯшӣ, хонаи заминӣ, мошин, ягон аппарат, ягон техника, гоҳу мол, чизе ки барои реклама кардан бошад, маромад рӯй кунед, реклама мекунем. фақат шумо лайка фаромӯш накунед, навора то охираш тамошо кунед ва подписаш кунед. мегзарем ба 11 хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Кулоб,
аз район мега дуртара каса мега соҳибаш, яъне ки аз район берун бо хай маълумотша мегирем ва 8 сотиқ замин аст, 3 дар хона дорад. хоб хонаҳош нам хеле бо ғишти лоӣ, хай болош маҳкам. хай хона уже гӯем қариб ки тайёр аст, уже шикатур монтаж ҳам хеле корош кардаги аст. нархи хона 45000 сомон аст азиз, ва агар ягон мошинам боша мега ба мошин алиш мекунед. нархи 45000 рақамош аст вавилон, кадомиш буда ки лозим бошад марама занг занед. 45000 сомон аст, 8 сотиқ замин, 3 дар хона нам хеле кардаги аст. гуҷои кулобдар нагуфта сирочта мега соҳибош ба мошин алиш ва сумаки 45 та марама дига маълумотша гирен. ин буд навори имрӯзаи мо, пешкаш накунед то видеои оянда. худо нигаҳбони ҳамаи.